Ассалому алейкум мардуми тоҷик, бародарон ва хоҳарони азиз. Ҳамаи шуморо хушомадед мегем ба канали Химон. Шумо қарор дорем дар канали Авиабилет ТЖ. Бародарон ва хоҳарони азиз, мо авиакасса дорем. номеромо дар рӯи навор ҳаста. Ба любой направления билет мефурӯшем. Марамат кинед, касе ки билети арзон дар кор бошад, дар ҳамин номеро муроҷиат кинед. WhatsApp дорем. режими кори мо аз соати 8 саҳар то соати 10 шаб мебошад. шумо дар ҳамин муддат метавонед ки билетҳои худтона харидорӣ кинед. ва ягон саволое ки подробно ки гирифтан хоҳем бардорот, дар ҳамин WhatsApp муроҷиат кинед. мо ҳатман бо гап мезанем, суҳбат мекунем. Бардорон ва хоҳарони азиз, дар ин видео як хушхабар аст. мехостум ки ҳамира ба ҳамаи шумо бирасонам. ин хабар бисёр таъкид дахл дорад дар ҳамаи муҳоҷироне ки дар Федератсияи Россия кор ва фаъолият мекунанд. Як хушхабар аст. видеонавора бо диққат то охириша тамошо кунед. ва дар охири видео нархи авиабилетҳоро гуфта мегзарем дар моҳи декабр ва январ. видеоро бо диққат то охириша тамошо кунед. бардорони азиз, хушхабар ҳамин аст ки дар шаҳри Душанбе мигратсиони центр филиали Сахарова кушода ба истифода дода шуд. шумо метавонед ки дар ҳамун филиали мигратсиони центр Сахарова ҳуҷҷатҳои худтона чӣ ҳуҷҷате ки дар ҳамин шаҳри Москва дар ФМС Сахарова пешниҳод мекардед, патентона мегирифтед, шумо метавонед ки ҳамин ҳуҷҷатҳоро дар Тоҷикистон дар он филиал пешниҳод кинед, баъдан ба Россия омада патентона бигиред, дарав кортона сар кинед. ҳамаи мо шумо медонем ки муҳоҷироне ки ба Федератсияи Россия сафар мекунанд, аввал тақрибан зиёда аз 20 рӯз, як моҳ даводаи патент мекунанд. баъдан патента гирифта коршона сар мекунанд. ин хубиш ҳамида ки шумо пешакӣ дар ҳамин филиал мигратсиони центр дар шаҳри Душанбе ҳамаи ҳуҷҷатҳои лозимиро шумо пешниҳод мекунед, ба Федератсияи Россия сафар мекунед, патентно аллакай тайёрай. ҳамин регистратсияро ки кардем, патента получат мекунед, дарав кор ва фаъолиятона сар мекунед, як моҳ бекор намегардед, яъне ки як моҳ ждат намекунед дигар. хоб, бардорои азиз, нархи авиабилетҳоро гуфта мегзарем дар моҳи декабр ва январ. бо диққат то охириша тамошо кунед. хоб, аз Тоҷикистон ҳам гап мезанем, яъне ки аз шаҳри Душанбе ба Москва нархи авиабилетҳоро дар моҳи декабр ва январ. хоб, дар моҳи декабр аз Москва Душанбе ба самти Душанбе дар моҳи декабр аз 18500 рубл сар мешавад то 22400. дар моҳи январ бошад аз 9700 то 17000 рубл аст. Москва Кулоб дар моҳи декабр аз 17800 то 19400 рубле. дар моҳи январ аз 9800 то 16000 рубл аст. Москва Хуҷанд дар моҳи декабр аз 15200 то 18600 рубл. дар моҳи январ бошад аз 11400 то 15000 рубле аст. Москва Бухтар дар моҳи декабр аз 19700 то 25600 рубл аст. дар моҳи январ бошад аз 11000 рубле то 17600 рубле аст. хоб, бардорои азиз, аз самти Тоҷикистон аз Душанбе ба Москва дар моҳи декабр 12600 рубл аст ва дар моҳи январ бошад 13000 рубл. бардоро ҳамин хабар буд ба шумо расони. бардорои азиз, дар ҳамин ҷо видеои мо ба охир мерасад. саломату сарбаланд бошед. раҳмат барои дастгиритон. боқӣ худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. хайр то видеоҳои оянда.